дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳалокати 4 кӯдаки тоҷик дар зери ях. боздошти тоҷиконе ки дар ҷумҳурии қазоқистон зӯран пули ҳамватанони худро мегирифтанд. дар вилояти Суғд марди маст ҳамсари 25-солаашро оташ зад. ҳалокати ронанда ва писарбачаи ноболиғ дар ҳодисаҳои нақлиётӣ. ҷумҳурии Ӯзбекистон содироти пиёзро манъ кард. 3 кӯдаки 4 ва 5 сола дар пайи фурӯ рафтани ях дар ҳавзи деҳаашон сарозер шуда ҷон доданд. Ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон ҳодиса шоми 21 январи соли равон дар деҳаи ғарабдараи ҷамоати Балхоби ноҳияи Муъминобод рух додааст. 2 кӯдаки 5 сола ва 1 кӯдаки 4 сола дар болои яхи обандбори сунъии маҳаллаашон ба яхмулакбозӣ машғул шуда ба об афтида ғарқ шуданд, омадааст дар иттилоия. Таъкид шудааст ки сокинони деҳа ҷасади кӯдаконро аз об бароварда ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон ба наздикону пайвандони ҳалокшудагон изҳори ҳамдардӣ намуда бори дигар ба аҳолӣ муроҷиат менамояд ва хоҳиш кардааст ки фарзандони худро беназорат нагузоранд. Ба иттилои ин ниҳод дар пайи рӯй бар гармӣ овардани ҳаво қабати ғафси бисёри ҳавзу кӯлҳо тунук шуда хавфи сарозер шудан афзоиш шудааст. раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилии ҷумҳурӣ 4 шаҳрванди Тоҷикистонро ба иттиҳоми тамаҷҷуӣ ва ғоратгарӣ дастгир карданд. Дар ин бора хабаргузории Авеста бо такя ба маълумоти ин ниҳоди интизомӣ хабар додааст. роҳзанон пул талаб карда ҳамватанони худро ки дар муҳоҷирати корӣ дар Қазоқистон қарор доштанд ғорат карданд. Ин гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ иборат аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар қаламрави ҷумҳурии Қазоқистон фаъолият дошт. сокинони ноҳияи Шоҳмансори шаҳри Душанбе Ҳасанов Сӯҳробҷон Маҳмадуллоевич бо лақаби Рижи, Расулов Рустам Маҳмадалиевич бо лақаби Рустик, Солеҳов Файзали Шералиевич бо номи Федя ва сокини Қубодиён Одиназода Манучеҳр Мусо бо лақаби Дарвеш аз аъзоёни ин гурӯҳ буданд ки ҳамватанони худро ғорат мекарданд, омадааст дар иттилоия. Ба тими онҳо ҳамчунин як шаҳрванди ҷумҳурии Ӯзбекистон низ Шукуров Ҷовидон Асалбоевич шомил буд ки муҳоҷиронро ғорат мекард. гуфта мешавад гумонбарон ҳамватанонро бо корд ва силоҳи оташфишон тарсонда пул месидоиданд. ҳоло нисбати боздоштшудаҳо парвандаи ҷиноӣ боз шуда тафтишот идома дорад. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд марди 25 сола дар ҳолати мастӣ ҳамсари худро оташ задааст. дар ин бора дафтари матбуотии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. ба гузориши вазорати корҳои дохилӣ мард ҳамагӣ 4 моҳ бо ҳамсари худ зиндагӣ кардаву дар ҳолати мастӣ бо ӯ ҷанҷол карда аз сари хашму ғазаб ба сару рӯи гардани завҷааш сӯзишвори дизелӣ рехта ӯро оташ задааст. зикр гардид ки ба ҷавони 25-солаи сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бар асоси қисми 1 моддаи 110 парвандаи нави ҷиноятӣ оғоз гардидааст. ҳамсари ӯ ҳоло бо ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар бемористон бистарӣ аст. тафсилоти дигари ин ҳодисаи даҳшатбор дастрас нест. вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор дошт ки оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад. бар асоси қисми 1 моддаи 110 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон ба ин шавҳари бадҷаҳл ҳамчун ҷазо барои қасдан ба саломатӣ расонидани зарири вазнине ки барои ҳаёти инсон хавфнок мебошад ҳамчун ҷазо аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. санаи 20 январи соли равон тахминан соатҳои 5 ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra Эрназаров Акмал Ғайбуллоевич соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри Истарафшан ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар километри 256 бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба автомошинаи тамғаи Зил таҳти идораи ронандаи Шӯров Норбек Муродҷонович соли таваллудаш 1998 сокини ноҳияи Деваштич бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra Эрназаров ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ин ҳодиса мавриди таҳқиқ қарор дорад.
санаи 19 январи соли 2023 тахминан соатҳои 17 ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Zafira Сатторов Самараддин Бурибоевич соли таваллудаш 1994 сокини деҳаи Нуристони шаҳри Панҷакент дар ҳолати мастӣ ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди айни Панҷакент дар ҳудуди деҳаи Нуристон бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагарди ноболиғ Маҳмадризоев Нурбек Маҳмадқулович соли таваллудаш 2011 хонандаи синфи панҷум сокини деҳаи Нуристонро пахш намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. дар натиҷа ноболиғ Маҳмадризоев ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Zafira Сатторов дастгир гардида аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. мақомоти ҷумҳурии Ӯзбекистон содироти пиёзро то аввали моҳи апрели соли ҷорӣ мамнӯъ эълон кард. тасмими мазкур ба гароншавии қимати ин сабзавот рабт дода мешавад. бар асари сармоҳои ғайримуқаррарӣ захираи пиёзро дар анборҳои бархе навоҳии ин ҷумҳурӣ хунук задааст ки дар натиҷа камбуду гаронии ин навъи маҳсулот ба вуҷуд омадааст, менависад Спутник Ӯзбекистон. манба афзудааст ки манъи содирот то санаи 1 апрели соли 2023 роҳандозӣ гардидааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ қимати пиёз ба 6-7 сомонӣ мерасад, аммо мақомот сабабашро шарҳ надоданд. қаблан мақомоти тоҷик барои эътидоли нархи пиёз дар бозори дохилӣ содироти онро манъ карда буданд. дар зимни шароити Тоҷикистон барои парвариши пиёз мусоид арзёбӣ гардида, талабот ба он дар хориҷи кишвар низ зиёд аст. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.